Қароргоҳи Созмони Милали Муттаҳид, воқеъ дар шаҳри Ню-Йорки Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, мубоҳисаи мавзӯи сатҳи баланд зери унвони «Дар марказ гузоштани соҳаи сайёҳӣ устувор ва пойдор ҷиҳати барқарорсозии фарогир» баргузор гардид. Дар ин ҳамоиши сатҳи баланд Ҷумҳурии Тоҷикистонро раиси Кумитаи рушди сайёҳӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Тоҷиддин Ҷӯразода намояндагӣ кард. Раиси Кумитаи рушди сайёҳӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин ҳамоиш иштирок ва суханронӣ намуда, дар рафти суханронии хеш оид ба таъсири ҳамагирии COVID-19 ва тағйиробии иқлим ба соҳаи сайёҳии кишвар маълумот дод ва аз таҷрибаи Тоҷикистон дар мубориза ба ин чолишҳо ва чораҳои андешидашудаи кишвар ҷиҳати барқарор кардани соҳаи мазкур ибрози назар намуд. Боиси зикр аст, ки дар ифтитоҳи чорабинии мазкур президенти 76-уми иҷлоси Маҷмааи Умумии Созмони Милали Муттаҳид Абдулло Шаҳид, муовини якуми дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид Амина Муҳаммад, дабири кулли Созмони Ҷаҳонии Сайёҳӣ Зураб Палалакашвили ва вазирони як қатор кишварҳои узви Созмони Милали Муттаҳид баромад намуда, рушди соҳаи сайёҳиро барои татбиқи рӯзномаи 2030 оид ба рушди устувор ва ҳаллу фасли чолишҳои имрӯзаи ҷаҳонӣ муҳим хонданд. Ҳамчунин дар шаҳри Ню-Йорк дар доираи мубоҳисаи мавзӯи сатҳи баланд зери унвони «Дар марказ гузоштани соҳаи сайёҳии устувор ва пойдор ҷиҳати барқарорсозии фарогир» мулоқоти раиси Кумитаи рушди сайёҳӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Тоҷиддин Ҷӯразода бо дабири кулли Созмони Ҷаҳонии Сайёҳӣ Зураб Палалакашвили доир гардид. Зимни мулоқот ҷонибҳо дар бораи барқарорсозӣ ва рушди минбаъдаи соҳаи сайёҳӣ дар пасманзари ҳамагири COVID-19 табодули афкор намуданд. Инчунин ҷонибҳо тавсеаи ҳамкорӣ дар самти сайёҳӣ ва дигар мавзӯъҳои мавриди эҳтимоми муштаракро баррасӣ карданд. Ҳамчунин дар доираи мубоҳисаи мавзӯи сатҳи баланд зери унвони «Дар марказ гузоштани соҳаи сайёҳии устувор ва пойдор ҷиҳати барқарорсозии фарогир» раиси Кумитаи рушди сайёҳӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бо намояндаи доимии Шоҳигарии Тайланд дар Созмони Милали Муттаҳид Сурия Чиндавонгсе мулоқот анҷом дод. Дар мулоқот ҷонибҳо аҳамияти рушди соҳаи сайёҳиро таъкид намуда, доир ба густариши ҳамкориҳои дуҷониба дар ин замина табодули назар карданд. Тарафайн аз аҳамияти чорабинии мазкур барои баррасии мушкилотҳои соҳаи мазкур дар пасманзари ҳамагири COVID-19 ва дигар чолишҳои ҷаҳони имрӯза таъкид карда, барқарорсозии зудтари ин соҳаро барои рушди кишварҳои рӯ ба тараққӣ амри зарурӣ хонданд. Дар рафти вохӯрӣ Тоҷиддин Ҷӯразода инчунин оид ба коркарди барномаҳои миллӣ дар самти рушди соҳаи сайёҳӣ ва дастовардҳои кишвар дар ин самт маълумоти муфассал пешкаш кард. Зимни мулоқот раиси Кумитаи рушди сайёҳӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва президенти иҷлоси 76-уми Маҷмааи Умумии Созмони Милали Муттаҳид масъалаҳои марбут ба рушди сайёҳӣ дар Тоҷикистонро низ матраҳ карданд. Мусоҳибон аҳамияти ин чорабиниро барои баррасии мушкилоти соҳаи сайёҳӣ дар пасманзари ҳамагирии COVID-19 ва дигар чолишҳои ҷаҳони имрӯза таъкид карда, раиси Кумитаи рушди сайёҳӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар идома бо вазири соҳаи сайёҳии Малдив Абдулло Мавсум мулоқот орост. Дар рафти вохӯрӣ ҷонибҳо аз аҳамияти рушди соҳаи сайёҳӣ таъкид карда, оид ба табодули таҷриба ва густариши ҳамкориҳо дар ин соҳа мароқ зоҳир намуданд. Бунёди ду бинои маркази саломатӣ, инчунин паноҳгоҳи ҳолатҳои фавқулода барои шаҳрвандони аз офати табиӣ зарардида дар ноҳияи Рашт дар раванди ҳамкориҳои Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бо шарикони рушд амалӣ шуда истодааст. Зарурати иншооти бунёдшаванда асосан аз набудани бинои маркази саломатӣ дар ду деҳа пеш омадааст, зеро бештари беморон барои муоинаи тиббӣ ба табобат маҷбур буданд, ки ба маркази ноҳия масофати зиёдеро тай намуда, саломатии худро пурра барқарор кунанд. Бинои маркази саломатии деҳаи Ғарми Боло ва Қалъаи Шайхи ҷамоати деҳоти Навдӣ асосан аз рӯи талаботи сохтмонӣ аз се кабинетҳои замонавӣ барои табобати беморон иборат буда, дар асоси лоиҳа баробари анҷоми корҳои сохтмонӣ дар шафати бино ҳавзи обнигоҳдорӣ, насби хатҳои обу барқ ва таҷҳизоти гармдиҳанда тариқи шабакаи алоҳида бо ангишту нерӯи барқ пешбинӣ шудааст. Зарурати бунёди паноҳгоҳи ҳолатҳои фавқулода барои 80 нафар дар деҳаи Бедак барои пешгирӣ ва омодагӣ барои офатҳои табиӣ мебошад, зеро мавқеи ҷойгиршавии як қатор деҳоти кӯҳистон дар бештари ҳолатҳо аз заминларза ва селу дигар офатҳо зарари ҷиддӣ мебинанд, ки бунёди чунин иншооти зарурӣ метавонад то андозе ба таъмини ҷойи хоби муваққатӣ барои шаҳрвандони зарардида кӯмак намояд. Ба гуфти муҳандисони иншоот, бунёди чунин бинои замонавӣ аз ғамхориҳои ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва шарикони рушд шаҳодат медиҳад, ки барои пешгирӣ аз офатҳои табиӣ ба зарардидагон сарпаноҳи муваққатӣ бо тамоми шароитҳои замонавӣ аз қабили хобгоҳу ошхона ва дигар иншооти ёрирасон, инчунин шабакаи алоҳидаи гармдиҳӣ омода карда мешавад, то онҳо ба нигоҳубин фаро гирифта шаванд. Аз рӯи нақшаи фармоишгар, корҳои сохтмонӣ дар се иншооти ноҳияи Рашт бо ҷалби 27 нафар коргарони соҳибихтисос дар ду бас идома доштанд. Марказҳои саломатӣ ва паноҳгоҳи ҳолатҳои фавқулода дар муҳлати пешбинишуда ба истифода дода мешавад. Нилуфари Маҳмуд аз ноҳияи Рашт барои барномаи «Хабар». Дар қароргоҳ Тавре дар вохӯрӣ гуфта шуд, ҳадафи асосии он ташкили саҳмгузорӣ дар таъмини суботи комили ҳамдигарфаҳмӣ ва аз байн бурдани муаммову нофаҳмиҳо дар ҷомеа, тақвият ва таҳким бахшидани ҳамкории милитсия бо аҳолӣ, махсусан бо собиқадорони меҳнат, дар баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии наврасону ҷавонон ва тарбияи ҳуқуқии табақаҳои осебпазири ҷомеа, пешгирии ҷинояткорӣ ва кирдорҳои зиддиҳуқуқӣ, тарбия намудани фарзандон дар рӯҳияи эҳтиром ба арзишҳои қонунсолорӣ, риояи бечунучарои талаботи қонунгузорӣ, волоияти қонун, ҳифзи фарҳангу арзишҳои миллӣ ва марзу буми аҷдодӣ аз таҳдиду хатарҳои беруна мебошад. Аз таваҷҷӯҳу дастгириҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба амалӣ намудани як қатор барномаву стратегияҳои давлатӣ ҷиҳати баланд бардоштани сатҳи некаҳолии сокинони шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва дар оянда ба яке аз марказҳои бузурги тиҷоратӣ, транзитӣ ва минтақаи сайёҳӣ табдил додани Бадахшон ҳамчун гӯшаи беҳишосои кишварамон ёдоварӣ карда шуд. Таъкид гардид, ки бо таваҷҷӯҳу ғамхориҳои пайвастаи Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар муддати кӯтоҳ рушду нумӯ карда, ба дастовардҳои арзанда ноил гардидааст ва бояд дар тарғибу ташвиқи ин дастовардҳо ва сиёсати инсондӯстонаи Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар байни аҳолӣ саҳми собиқадорони меҳнат ҳамчун табақаи таъсиргузор ва бонуфузу зиёӣ назаррас бошад ва онҳо ҳамчун пирони рӯзгор дида ва дорои таҷрибаи баланди хизмати давлатӣ ва ҷамъиятӣ кӯшиш намоянд, ки насли ояндасози кишварро дар рӯҳияи ватанпарварӣ ва хештаншиносӣ тарбия кунанд. Паён аст, ҳоҷат ба баён нест. Мо собиқадорон ҳеҷ гоҳ он хизматҳои шабонарӯзае, ки сарвари давлат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззами миллат баҳри ободии Бадахшон сарф карда истодаанд, ҳеҷ гоҳ фаромӯш нахоҳем кард. Ва мо, собиқадорони меҳнат, доимо саъю кӯшиш мекунем, ки ин фазои ором, ин сулҳу субот, ин ободиву созандагие, ки бо чандин азобу машаққат ба даст омад, ҳамчун гавҳараки чашми эътинод намуда, аз наслҳо ба наслҳо боқӣ хоҳем гузошт. Ва ман боварии комил дорам, ки Тоҷикистони азизамон, ки дар давраи истиқлолият ба чунин комёбиҳо сазовор гардид, онро ҳеҷ гоҳ ягон кас, ягон душман наметавонад, ки бори дигар Тоҷикистони азизамонро ба коми алангаи оташ боз дарорад. Бигзор ин оромӣ, ин сулҳу субот, ин фазои оромеро, ки Пешвои муаззами миллат, сарвари давлатамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри мо ато намуданд, доимо ба мисли ин кӯҳҳои сар ба фалак кашидаи Бадахшон побарҷо бошад. Он вақт ҷомеаи мо метавонад орому бидуни ҷиноятҳои вазнин бошад, агар ҷомеа муттаҳид бошад, агар тамоми аҳли ҷомеа нисбат ба ҷинояту ҷинояткорӣ бетараф набошанд ва суботу оромӣ, пешгирӣ намудани ҷиноятҳои гуногун боиси пешрафти иқтисодиву иҷтимоии ин диёр мегардад. Бинобар ҳамин ҳар як фард бояд ба дарки он расад, ки ҷомеаи мо бояд як ҷомеаи солим бошад. Роҳбарияти мақомоти корҳои дохилии вилоят вобаста ба мустаҳкам намудани ҳамкории дуҷонибаи мутақобилан судманд бо аҳолӣ тадбирҳо андешида, марҳила ба марҳила бо сокинону намояндагони ҷомеаи шаҳрвандӣ мулоқоту вохӯриҳо ва дигар чорабиниҳои профилактикӣ фаҳмондадиҳӣ мегузаронанд. Дар замони соҳибистиқлолии кишвар дар баробари пешрафти соҳаҳои ҳаётан муҳим дар самти қонунгузории миллӣ низ таҳаввулоту пешравиҳои назаррас рӯи кор омад. Махсусан Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд мебошад, ки дар беҳтар гардидани сатҳи донишандӯзӣ, таълиму тарбия ва баланд бардоштани ҳисси ватандӯстию ифтихори миллии шаҳрвандон нақши созгор дорад. Бо мақсади шарҳу тавзеҳи қонунҳои миллӣ ва тарғиби ҳадафҳои созандаи онҳо, вохӯрии судяҳои суди ноҳияи Сино бо хонандагону омӯзгорони мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 59 баргузор гардид. Зимни баргузории ҷамъомад таъкид гардид, ки ҷиҳати баланд бардоштани маърифати илмӣ, ахлоқӣ ва ҳуқуқии қишри ҷавони мамлакат, тарбия намудани онҳо дар рӯҳияи ватандӯстию худшиносӣ ва пеш аз ҳама дӯст доштани муқаддасот ва арзишҳои миллӣ аз ҷониби волидон ва омӯзгорон ва ҷомеа бояд бетараф набошанд. Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд, ки 2 августи соли 2011 аз ҷониби Маҷлиси Олии кишвар қабул гардид, ин гувоҳи он аст, ки боз ҳам масъулияти падару модарро баҳри рушди таълиму тарбияи фарзанд, бедор намудани ҳисси ватандӯстӣ, нанги миллӣ ва расидан ба қадри арзишҳои миллӣ ва ҳисси ватандорӣ мо наврасону ҷавонон ва насли ояндаро гувоҳӣ медиҳад. Чунин вохӯрӣ ва суҳбатҳо дар самти пешгирии содиршавии кирдорҳои ҷиноятӣ дар байни ноболиғону ҷавонон ва баланд бардоштани савияи ҳуқуқии шаҳрвандон мусоидат намуда, аз содиршавии амалу кирдорҳои зиддиҷамъиятиву ба ҷомеа хавфнок ва махсусан муноқиша ва задухӯрдҳои гурӯҳии мактаббачагон пешгирӣ хоҳад кард. Донишомӯзиву хониши намунавӣ, эҳтироми волидону устодон, садоқату муҳаббат ба халқу ватан ва дурӣ ҷустан аз ашхоси ҷиноятпеша ва амалҳои ғайриқонунӣ дар ҷомеа аз масъалаҳое буданд, ки дар ин вохӯрӣ ибрози андеша шуд ва наврасонро ба омӯзиши илму маърифат, рафтору гуфтори намунавӣ, ватандӯстию меҳанпарастӣ ҳидоят намуданд. Дар ин росто муассисаҳои таълимӣ, волидайн, аҳли ҷомеа ва тамоми шаҳрвандонро мебояд нисбати ояндаи ҷавонону ноболиғон, ки қишри ояндасози миллату давлат ба шумор мераванд, бетараф набуда, баҳри ояндаи дурахшони онҳо тамоми талошҳои худро ба харҷ диҳанд. Ҳар соле, ки дар даврони ҳуқуқбунёдиву соҳибихтиёрӣ пушти вақт монд, бетаҳаввулот ва пешравию тараққиёт намонд. Бахусус дар 10 соли охир, баъди таҳрезии як қатор нақшаҳо, фаъолият дар доираи дақиқият ва равзанаи ягона маром гардида, соддагардонии фаъолият корҳои амалиро хело сабук намуд. Дар ин росто корхонаҳои фаръии давлатии молу мулки ғайриманқул пешоҳангӣ доштанду имрӯз аз натиҷааш қаноатмандӣ мекунанд. Ҷаҳонишавӣ, пешравӣ дар самти электроникунонӣ, раванди кори бақайдгирӣ, яъне тариқи ба роҳ мондани системаи худкори бақайдгирии техникӣ аз соли 2018 инҷониб ба назар мерасад. Яъне системаи худкори бақайдгирии техникӣ раванди корро ба тариқи коғазӣ қариб ки пурра аз байн бурда, мушкилоти шаҳрвандонро дар ин самт осон гардондааст ба маротиб. Дар қатори дигар гуна коргоҳҳо, корхонаи фаръии давлатии молу мулки ғайриманқули ноҳияи Кушониён соҳиби бинои нав ва муҷаҳҳаз бо дастгоҳҳои муосири электронӣ гашта, мувоҷиҳи дастовардҳои мусбӣ мешаванд. Ҳол хеле осон шудаги, сода шудаги, барномаҳо ҳамаш электрониянд. Барномаи архи-хатхати бачаҳо кор мекунанд. Мо ҳамарӯза корошонро мебинем, ҳар ҳафтаина дарсҳои худомӯзӣ дорем. Вале кор нозукӣ дорад, вале бачаҳо пайводаи кор мебироянд. Чуноне як тан аз мутахассиси бахши бойгонии ин ниҳод иброз доштанд, фаврият бо ин усул асос ва муҳтавои равзана буда, бо талаботи ҷаҳони имрӯз хело мувофиқ меофтад. Шароити замона ҳозир кор хеле сода шида, хеле осон шида ва барномаҳои нав хеле муҳлати баррасӣ муроҷиати шаҳрвандон дар 10-15, дар 2-3 рӯз баррасӣ карда мешавад. Ҳолиё тадбири зайл дар дигар самтҳои хоҷагии халқи мамлакат давра ба давра амалӣ шуда, суръат ва сифати корро таъмин месозад. Бо пешрафт ва рушди ҷомеа тамоми соҳаҳои хоҷагии халқи кишварро аз технологияи муосир васеъ истифода мебаранд. Пӯшида нест, ки технологияи муосир бо суръати кайҳонӣ пеш рафта истодааст, ки он тақозои замон аст. Бо иштироки васеи намояндагони шӯъба ва бахшҳои маорифи шаҳру ноҳияҳои вилоят дар толори маркази технологияи информатсионӣ ва коммуникатсияи назди раёсати маорифи вилоят семинари омӯзишӣ ба вуқӯъ пайваст. Ҳадафи асосӣ фаъол намудани сомонаҳои иҷтимоӣ ва мақсаднок истифода бурдани он мебошад. Дар рафти баргузории он масъулон саҳифаҳои шабакаҳои иҷтимоӣ ва сомонаҳо, тарзи пешбарии дурусти саҳифа ва гурӯҳ дар шабакаҳои иҷтимоӣ, ҳифзи саҳифаҳои шахсӣ аз қаллобони интернетӣ ва дигар қоидаҳои технологияи муосирро мавриди омӯзиш қарор доданд. Дар рафти баргузории семинар аз назария то амалия таҳлили сатҳи фаҳмиши корбарони шабакаҳои иҷтимоиро дар бар мегирад. Дар семинари имрӯзаи мо оиди омӯзиши шабакаҳои иҷтимоӣ, сомонаҳо омӯзиш гузаронида истоданд. Мо низ аз ин шабакаҳо истифода бурда ва мехоҳем, ки боз ҳам фаъолияти кории худро хубтар ба роҳ монем. Дар қисмати аввали ин ҳамоиши омӯзишӣ иштирокдорон бобати саҳифаҳои иҷтимоӣ суолу ҷавоб намуда, таъкид доштанд, ки имрӯз фаъол намудани сомонаҳо танҳо бо мақсади дастрас намудани таҷрибаи пешқадам миёни аҳли маорифи вилоят мебошад. Дар ин семинаре, ки мо гузаштем, бисёри нафарҳо хеле хурсандам шуданд, аз чизҳое ки бохабар набуданд, аз меъёрҳову аз ҳамин корбарӣ, кор бо шабакаҳои иҷтимоӣ намедонистанд қаблан. Мо дар ин семинар ба онҳо омӯхтем, ки ҳамин кор бо шабакаҳои иҷтимоӣ бояд чӣ гуна бошад, мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ чӣ гуна рафтор кунем, яъне этикаи касбӣ, ҳама ин чизҳоро омӯзондем. Дар рафти ин ҳамоиш хабарнигори рӯзномаи вилоятии Хатлон Фирдавс Умаров дар бораи хабари интернетӣ ва шакли дуруст ҳифз намудан аз ҳар гуна ҳамлаҳои хатарноки интернетӣ баромад намуда, ҳамагонро таъкид намуд, ки васеъ истифода бурдани сомонаҳои интернетӣ ба ҳамагон дастрас буда, танҳо аз масъулини ин саҳифаҳо дониши мукаммал дар самти истифодабарии он лозим аст. Гуфта шуд, ки дуруст истифода бурдан аз телефонҳои мобилӣ ҳангоми аксбардорӣ, интихоб карда тавонистани манзараҳои аккосишаванда, шакли сарлавҳагузорӣ ва хабарҳои дар саҳифа ё сомонаҳо гузошташуда мавриди таҳлил ва омӯзиш қарор гирифт. Чунин семинарҳои омӯзишӣ пайваста дар шаҳру ноҳияҳои вилоят роҳандозӣ мегардад. Аз шӯъбаи ҳифзи муҳити зисти ноҳияи Шаҳринав бо мақсади вусъат бахшидани корҳои кабудизоркунию ободонии маҳаллаҳои ноҳия ҷиҳати сазовор пешвоз гирифтани 35-солагии истиқлолияти давлатӣ корҳои назаррасро ба анҷом мерасонанд. Намояндагони шӯъбаи ҳифзи муҳити зист бо мақсади тозагии атрофи шаҳрак ва деҳаҳои ноҳия аксияҳои тозагии маҳал ва соҳилро дар ҳудуди ноҳияи Шаҳринав баргузор менамоянд. Давоми соли 2022 бо мақсади тоза нигоҳ доштани фазои экологӣ ва сабзкориҳо дар ноҳия зиёда аз 5500 бех дарахтони ороишию сояафкан шинонида шудааст. Дар доираи нақшачорабиниҳои мақомоти маҳаллии ноҳияи Шаҳринав аз тарафи аҳолӣ ва корхонаву ташкилот 111148 бех, аз ҷумла 3722 бех ниҳолони мевадиҳанда, 7392 бех дарахтони ороишию сояафкан шинонида шуд.